ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, нафарое ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 13 октябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ. дӯстон, баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. дар ютубу, тиктоке, инстаграму, телеграм ҳаракат када дар кӯтоҳтарин муддат савдо када фурӯхта метавем. хонаҳотона видеонавор карда рӯй кунед, адресҳоро пирра када нависонда рӯй кунед. худо хоҳад рекламаи асонаш мекунед. ёки рафта аз пеш видео мекунему, пешкаши харидоро мекунем. дар видео лайк монем, дар канал подписатсия кунем. баъдан дар таги комментария аз куҷо, чанд сотиқ, чанд хона, чанд квадрат, чандум этаж дар корай таги комментария нависен. худо хоҳад аз рӯи комментари шумо навор мекунем, навори бад на. дар видео лайк монем дӯстон, дар ҳамин канал подписатсия кунед, фикротона комментария кунед, навора сар мекунем. нафарое ки аз ютуб наворҳои Саудо ТВ-ра тамошо карда натонистасен, пас ба телеграм канали Саудо ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар ютуб мегузорам дар ҳамин телеграм канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваский област кор мекунед, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол боиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, ҳисор, кӯлоб, файзобод, бохтар, шаҳри туз, регар, фархор, московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. мегзарем ба аввалин квартираҳои фурӯшӣ. шумо хостен кредит монем, мо ҳам баҳри шумо навор кардем, тамошо кунед. квартираҳои фурӯшӣ тариқи кредит аз 45 то 50% пешпардохт метонен бикунен, боқӣ то 24 моҳ. варианти якхонага, духонага, сехонага доранд. се комнатага ҳастай, квадратҳо аз 50 то 100 квадрат дар ҳар этажо. дӯстон, ногуфтана мона ки катлаванай ҳоли бардоштагӣ нестом, проста катлаван бача азиз. дар ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград. хоб занг занен, маълумоти бештарша бигирен. лӯбои квадрат доранд, 45-50% пеш пардохт. фақат оли дом нав хесте сай. кадомитон харидорен дар WhatsApp-шон аз уми канали мо занг бизанем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшии равонкардагӣ. замини фурӯшии равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб дӯстон, дар қитъаи 6 5 сотиқ замин дора, документҳо 100% ҳай. телефон WhatsApp-шона гузоштан. одамое ки заминхар ҳастен аз Кӯлоб, марамад аз нуми канали Саудо ТВ ба дили пир метонен муроҷиат бикунен. одамои заминхар, ина марҳамат 45000 сомонӣ, 5 сотиқ замин, замини назди ҳавлигӣ, замини корам не, барои хона бардоштан. беҳтарин вариант бо нархи дастрас. қитъаи 6 5 сотиқ 45000 сомонӣ. анами калодеси овай бача азиз. иҷа мактаби нав, пеши мактаби нав. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. ҳамин як мошин буд, роста арзони бад буд, ба ҳам хотир байни ҳамин хонаҳода мондем бача азиз. Toyota Rumyon дар шаҳри Душанбе, дар 7 километр. солаш 2008, ахири 8, яъне ки 2009 ҳам қабул кунен мешавад. газ ва бензин не ки вабшета ба газ гаштагӣ нестай, фақат ба бензин гаштанд. мошин як даста, ҳар одам ҳай каги нест, як даст гаштагӣ. объёмаш 1.8 коробкаш автомата, як даста. WhatsApp шуна мегзорем, боз маълумоти бештарша бигирен. пробег 192000 километр. мошин зури бадай, кондитсионер дора, печка дора. хоб расходаш 9 литр дар 100 километр. газ дора, не ки сибабурак несай, навай. мо бензин қатъи мегалем. салон тоза, хадавои нав, балоно 90%, мотор звер, масалан аришкаги,
фақат шофири нағз закурай ҳай када бигарда 85000 сомонӣ. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ астае ки масоати 9 сотих замин дорои 3 ҳуҷра. анаи нарха бинен. нархи зурда бениҳоят нархи фасон. калхози мирали маҳмадалӣ дар крупский қарор дорад пеши идораҳо. дай дӯстон, 9 сотих замин, 3 дархона плюс тапчан, кухни, баня дар дарун қарор дорад. дарвозаи хайтек, гирдаш маҳкам. хонаи навсохта дар фурӯш гузошта шуд. нарх 240000 сомонӣ. занг бизанед, боз маълумоти бешташа ҳамроҳи ватсапшон аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат бикунед. лайкҳоро бимонен. ҳамин навор чӣ дора? якта лайк дора. касоне ки лайкотонро намемонен гарени хафа мешавам. ҳамин Саудо ТВ фақат сухан мекуна, лайк мегаву подписатсия мегавам. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ 2 сотиха ҳай дӯстон. 2 сотих аз Душанбе хонаи дастрас, нархи дастрас ки хоҳиш карден ина қабулш киринак. 4 ҳуҷрага ҳай 2 сотих замин дора. дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Истиқлоли 3, ноҳияи Рӯдакӣ. хоб 3-4 дархона, 3 ё 4 та дархона дора мегӯяд. 2 сотих замин назди ҳавлигӣ дора. хоб пардаҳо, қолино, холодильнико ва шифонеро ҳамаш нав. хонада мемонад. документ 100% ҳай савдо мешава 460000 сомонӣ. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. лайки чандама монден? як комментария кунен, тамом. далчи тамошо кунен. ба ҳама тамошои бо фароғат. приятного просмотра мегӯям. хоб 2 этажа астай. хона 2 этажа, дорои 3 ҳуҷра, масоати 2 сотих замин дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. срочна ҳавлии фурӯшӣ дар масҷиди Меҳкалон мегӯям. территорияи қуртубхонаи Нур ва Олимшоҳ, бозорчаи Зарафшон, поликлиникаи 14. хоб зали UFC ҳамин территория, магазин, аптека ва мактаб Садика ино камбуд надора. KFC 750 метр дур. 1.5 сотих замин, 2 этажа, 3 ҳуҷрага, 550000 сомонӣ савдо мешава. аз номи канали мо ба дили пир метонен муроҷиат бикунед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. наворора мегзорам, бовар кунен, иншоаллоҳ 70-80% савдо мешава. ино медонен? бовар накунен, занг занен, пирсон шен. квартираи фурӯшӣ астае ки 55 квадратный метр, 2 ҳуҷрага, 55 квадрат бо ремонти замонавӣ кардагӣ дар чорум ошиёна қарор дорам. чорум ошиёна, 2 хонага, 55 квадрат метр дар 8 микрорайони шаҳри Ҳисор қарор дорад. бача азиз, аз тамоми гӯшаву канои Торкистон тамошобинам дорем, роиам мекунанд, мемонем бача. ҳама ҷо хулас навор мекунем. срочна 2 хонага, 55 квадрат, 4 этаж, 8 микрорайони Ҳисор, 2 та кондитсионер, кухни, гарнитура, шкаф, диван, телевизор, термикс дора. 410000 арзиш. аз номи мо гап занед, худохоҳ бо арзонтон мекуна. ин ҳами домда хонаи мо дар 4 этаж қарор дорад. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар ҳамин дом қарор дорад, бародари азиз, ки масоати 64 квадрат метр, дорои 3 ҳуҷра, дар 7 этаж қарор дорад. 64 квадрат бо ремонти замонавӣ, нархи дастрас. хона мега бо тамоми таҷҳизоти замонавӣ фурӯхта мешавад. чизе ки дар дохил мебинен ҳамин хел савдо мешава. сума метен эбро мера мегам. доми замонавӣ, даҳошиёна, хона дар 7 этаж қарор дорад. кухни, гарнитура, хоб духовка, газ, плита ҳастай дора.
мактаб, садик, мағоза, донишгоҳ ино камбуд нест, дар территорияш қарор дорад. Фақат срочна савдо мешавад 549,000 сомонӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. Марҳамат дӯстон, занг зад далчи хитом писен амидомда хонаи мо дар 7-ум этажаш қарор дорад бача азиз. мегзарем ба 9-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ астае ки фурӯшӣ срочна 4 сотиқ замин дорава 2 ҳуҷрагай дар шаҳри Ҳисор. хонаҳои назди ҳавлигӣ дар Ҳисор бениҳоят талаботи бисёрай, чунки наздик ба шаҳрай бача азиз, медонем, ба ҳамин хотир территория обод оёхӣ. хоб 4 сотиқа 2 хонага 1 этажа Ҳисор шаҳраки Шарора 2 дар хона дора, аднаскарни мега дора, канализатсия пайвастай, ина 4 тараф маҳкамай, свет об проблема нестай, техпас бол ҳамаш ҳастай. гирди ҳавли забор харидори серьёзни 295,000 сум. нархаш як чи нимчи арзон карда мешавад. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ коробкаи арзонаки арзонак астае ки фурӯшӣ ки 5 сотиқ замин дораво 3 ҳуҷра кардагиай 5 сотиқай. деҳаи ҳаёти нави тайбеди ноҳияи вахшда қарор дорад бача азиз. чӣ хел мебинед ҳамин ҳолат савдо мешавад 175,000 сомонӣ. рақамҳои телефоншон ахираш 95 да муроҷиат карда метавонед бача азиз. харидори аниқ фақат ба дили пир аз номи Савдо ТВ занг занед. ана ки як хоҳиш дигар, якта лайк монем бачаҳо, ин лайкҳои тарафи даст чапа биҷихена, тарафи даст чоп роста подписия сара бимонена, дар поён комментарияда нависен ки шумо чандум лайка заден, аз куҷо, чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж хона дар кора нависен. худо хоҳад мо наворуш мекунем иншоалло. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи назди ҳавлигӣ астае ки 2.5 сотиқ замин дораво дорои 3 ҳуҷра дар ноҳияи Рӯдакӣ. ана ин нарха бинен роста зоибада, агар ки сум медоштам худам мехаридамаш. 3 ҳуҷрага 2.5 сотиқ замин дар ноҳияи Рӯдакӣ. канализатсия надора, этаж 1 этажа, ремонт кардагӣ барои зиндагӣ мешава. хоб хона лаби роҳ даймега ҷои зурай, ҳозирашта ман 300,000 гуфтестам. ҳамо савдо мақсад харидори аниқ боша, иншоалло бо савдо мешава. 300,000 сум дар ноҳияи Рӯдакӣ. марҳамат дӯстон, далчи маълумотша занг зада айхудаш бигирем. ман фақат навор мекунам, рақамошона мегзорам. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки дар ҳолати коробка бениҳоят бо нархи арзон савдо мешавад. чӣ хел мебинен квартира далчи ремонт мега. барои зиндагӣ кардан мегирӣ шкатуру шпаклёвкаву абоё дигарша мекунӣ. хона дар пеши бозори станса мега қарор дорад, дар 3-ум этаж. тирезаҳо пеша нигоҳ мекунад, яъне ки тирезара ҳуй карден роҳи калона мебинен. хоб чӣ хел мебинем, ба кирпич бардоштагӣ лифтам дора. шаҳри Ваҳдат, бозори стансия, шаҳри Ваҳдат 163,000 сомонӣ. як хонага дар 3-ум этаж 35 метри квадратӣ. рақамҳои 76 ахири рақамҳои соҳибхонада маълумоти бештарша занг зада мегирем. ин ҳамин хона 163,000 сомонида савдо мешавад, 35 квадрат. мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи ахирон дӯстон, баъдан ҷанбасти навори ирӯза мешавад. духонага квартира ки 70 квадрат метр, 9-ум этаж, масоҳати 70 метри квадратӣ дар 9-ум этаж, ду хонага дар 34-ум микрорайон, 255,000 сомонӣ. срочна ахири нархай. хонаи истиқоматӣ дар маҳаллаи 34-ум фурӯхта мешавад. дом тайёрай дар шаҳри Хуҷанд, 255,000 сомонӣ. хоб ҷош зурай.
تخ پاسپورت هسته خوب سعودو می شود 255,000 سوم. بعدا دوستان برای قبولی رکلام شاید اگه خونه زمین ماشین چیزی باشه در واتساپ روی کنین یوتیوب تیک توک اینستاگرام تلگرام سومونتاژی خلاصا لبوی سایت در رکلام میکنیم فروشته میگذاریم. لایک و رمونین در کانال پادپیسیت سکنین زنده و سربلند باشیم عزیز.